ҳар як модари тоҷик дар сари гаҳвора албатта аллаҳ хондааст. аз рӯи хусусияти матнӣ низ аллаҳҳо ба ҳам монанд нестанд, яъне тамоми аллаҳҳо вобаста ва он матн вобаста ва моҳияташ аз якдигар фарқ мекунанд. Мне 16 лет. В конкурс я пришла с песней «Лалаик». Но так как я еще не знаю никаких материнских чувств, я не знаю, как это. Но я попыталась, но я пела ее от души. Гачик варам соя кена